дуруд ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд бо топ хабарҳои варзишӣ барномаро оғоз мекунад. Рафтем. собиқ футболбози дастаи Манчестер Юнайтед ва сармураббии мунтахаби Уэльс Райан Гиггс бо ҷурми латукуби дӯстдухтари худ ба шуъбаи ҳифзи ҳуқуқ бурда шуд. Инро пойгоҳи иттилоотии The Telegraph расонаӣ кард. Тибқи иттилои манбаъ, Кейт Гревил дӯстдухтари Райан Гиггс худаш полисҳоро занг задааст, то Гиггсро ба шуъба бубаранд. Ин аввалин бор нест ки Райан Гиггс бо иттиҳоми ҷанҷолҳои оилавӣ ба суд меафтад. 2 сол пеш ӯ бо амали номатлуб, яъне хиёнат ба ҳамсари бародараш сархати расонаҳои иттилоотӣ гардида буд. Ба иттилоъ волидайни Гиггс, аз ҷумла падараш, барои рафтори ғайриинсонии собиқ футболбози МЮ аз ӯ рӯй гардонидааст. мухлисони футбол дар Уэльс хостори аз симати сармураббигӣ канор рафтани ӯ ҳастанд, чун онҳо мегӯянд мунтахабро ба касе бовар кардаем, ки аз боварии аҳли оилааш баромадааст. мисле ки Гиггс дар зиндагӣ он қадар ҷиддӣ нест, аз ин рӯ ӯро маҳкум месозанд. ҳоло медонед, дар маъракаҳои пеш аз интихоботии симати президентии Барселона мавзӯи Месси муҳокима мешавад. мисле ки дар ин даста аз ҳама масъалаи муҳим маҳз Месси бошад. хулас, номзад ба президенти бошгоҳи каталонӣ Пере Риера дар мавриди эҳтимоли тарки даста кардани Лео Месси ҳарф зад ва гуфт, ки ман нерӯи худро барои Мессиро дар ин даста боз доштан сарф нахоҳам кард. баъдан ояндаи худро ӯ худаш бояд ҳал намояд. ман шубҳа дорам, ки Месси воқеан хостори тарки даста кардан аст. такрор мекунам, ман ҳеҷ гоҳ саъи кӯшиш барои Мессиро дар ин даста нигоҳ доштан нахоҳам кард, иброз намудааст Пере Риера. ин мардак ҳоло ҳам нафаҳмидааст, ки эътибори Месси аз Барселона ҳам болост барои мухлисон. ҳамин рӯз равад, ҳамин рӯз 50% мухлисои Барс ҳамроҳи Месси мераванд. дар асри 20 шӯҳратёртарин футболбозони ҷаҳонӣ Пелеву Марадона буданд. мисле ки ҳоло Роналдову Месси ҳастанд. агар Пелеро шоҳи футбол бигӯем, пас Марадонаро кӣ бигӯем? шоҳ ҳатман дар дарбор барои худ вазире дорад. агар Марадонаро вазири футбол гӯем, чӣ мешавад? хулас, ба гуфти мо вазири футбол Диего Марадона мубталои вируси ҳамагири корона гардид. дирӯз бечора гуфта буд, ки умедвор аст Русия ваксинаи ин дардро ба наздикӣ мебарорад, аммо имрӯз худаш гирифтори ин беморӣ шуд. 3 рӯз пеш бахшида ба хотири 60-солагии легендаи футбол дар Аргентина маъракаи бузурги футболӣ карда буданд ва баъди гузораи 2 рӯз ӯро дар беморхонаи Испенсия Ла Плата бистарӣ намуданд. аввалаш худо шифо диҳад, баъдан нашавад, ки мо вазирро пеш аз шоҳ аз даст бидиҳем. жозе Маурино дар гап ба қавле хун надорад. ин аст, ки ӯ баъд аз голи аввалини Гарет Бейл дар дастаи Тоттенхем дастаи Реалро ба таври шӯхӣ як нав ба қавле пас зад. Гарет Бейл баъди баргашт ба дастаи қаблиаш голи ғалабаовар зад ва дастаи Тоттенхем бо ин гол дастаи Брайтонро шикаст дод. аз Жозе баъди бозӣ пурсиданд, ки дар мавриди голи Бейл чӣ андеша дорад. ӯ ҷавоб додааст, ки ман бояд 5 дақиқа вақт ёфта сомонаи интернетии дастаи Реалро бубинам, ки онҳо акнун дар бораи Бейл чӣ менависанд. ин сухани Жозе маънои онро дорад, ки сайтҳои гуфтаи ӯ то рафтани Бейл фақат ва фақат Бейлро танқид мекарданд. акнун воқеан онҳо чӣ мегуфта бошанд? накунад, ки ҳамин сол Бейл беҳтарин бозингари премер-лигаи Англия гардад. ҳоло ҳам дар бошгоҳи Барселона мавзӯи кам кардани маоши футболбозон баррасӣ мегардад. иҷрокунандаи вазифаи президенти бошгоҳи каталонӣ Карлес Тускетс вазъи феълии буҷаи бошгоҳро мавриди таҳлил қарор дод. мо марҳилаи мушкилеро паси сар мекунем, ки аз ҳамаи аъзоҳои ин бошгоҳ дастгирӣ талаб менамояд. барои наҷоти буҷаи бошгоҳ моро мебояд аз ҳисоби хароҷот 300 миллион евро сарфа намоем. мо ғайри кам кардани маоши футболбозон ва кормандони дигари бошгоҳ ягон идеяи дигар надорем. умедворам, ки ҳамагон ба ин кор тайёранд. инчунин Месси, гуфтааст Карлес Тускетс. драмаи футболи ин ҳафта дар дивизиони панҷуми чемпионати Испания дастаҳои Винарос ва Пенискола бо ҳам вохӯрӣ анҷом доданд. дастаи Винарос то дақиқаи 95-уми бозӣ ба шикаст рӯбарӯ буд. аз ин рӯ дарвозабон ба хотири аз шикаст наҷот додани даста ба кӯмаки бозингарон ба пеш рафт ва ҳатто тавонист, ки дар охирин дақиқаи бозӣ гол ба самар расонад.
бозӣ мусовӣ шуд ва дарвозабон зуд ҷониби дарвозааш шитоб кард ки бозингарони ҳариф зуд аз маркази майдон бозиро оғоз карданд. баробари оғоз шудани бозӣ ҳарифон тӯбро ҷониби дарвоза равон сохтанд ки дарвозабон ҳоло ҳам дар мавқеи худ нарасида буд ва тӯб рост ба тӯри дарвоза расид. хулас дар 1 дақиқа 2 гол шуд ва дастаи винарос ҳамоно шикастхӯрда боқӣ монд. Никита Иванов, боксчии машҳури рус ва аъзои мунтахаби Русия, рафиқи худ боксчии дигар Басир Мирсиябовро қариб то мурдан муштборон кард ва Басир то ҳол дар беморхона дар ҳолати кома бо марг даст ба гиребон аст. ин дар ҳоле сар задааст ки Никита баъди баргашт аз мусобиқа аз шаҳри Ульяновск ба Москва дар дохили қатора машруботи спиртӣ истифода бурд ва дар ҳолати мастӣ ба рафиқи худ ба қавли худамон гапҳояш гурехт ва ҳамин тавр онҳо даст ба гиребон шуданд. дар натиҷа ба Никита муяссар гардид ки ҳамтои худро муштборон кунад ва натиҷаи ин бархурд нишон дод ки Борис аз ҳуш рафт ва дигар бар нахост. ӯ дар беморхона зери дастгоҳи диҳандаи нафаси сунъӣ беҳушу ё дар ҳолати кома қарор дорад ва табибон барои наҷоти ӯ мубориза мебаранд. кафолати зинда мондани ӯро табибон шаҳр намедиҳанд. ҳоло Никита Иванов дар шуъбаи ҳифзи ҳуқуқ барои пурсиш қарор дорад ва эҳтимол аст ӯ барои чанд соли зиндонӣ шавад. хонаи ноиби лидери рейтинги умумии рафтгарони беҳтарини UFC Ҷон Ҷонсро кӯшиши ғорат карданд ва Ҷонс бо яроқ дуздро аз хонааш пеш кард. ин ҳодиса дирӯз рух додааст. дар навор дида мешавад ки чӣ гуна шахси ғоратгар ба хонаи Ҷон Ҷонс ворид мешавад ва кӯшиши ғорати чизеро аз мошинҳои рафтгар менамояд. дар ҳамин вақт дарвозаи мошинҷои Ҷонс боз мешавад ва рафтгар дар даст яроқ ҷониби дузд медавад. ин видео ки дар хотираи камераи назоратии хонаи ӯ ҳифз шуда буд ниҳоятан шомили наворҳои саҳифаи инстаграми Ҷон Ҷонс гардид ки рафтгар дар ин маврид андешаи худро гуфтааст. онҳое ки мин баъд кӯшиши дуздиро мекунед сараввал гурехтанро ёд гиред. худоро шукр гӯӣ ки ман тавони куштани касеро надорам. одамон, ман медонам ки ҳоло зиндагӣ хеле мушкил гардидааст, аммо зиндагии шумо арзандаи он нест ки бо як чизи бебаҳо иваз шавад. дуздӣ накунед, навиштааст Ҷон Ҷонс. як нафарро фаҳмида будам ки дуздро қабида ба ӯ пул додааст, чун ӯ аз ночориву нодорӣ дуздӣ карда буд. рӯзномаи машҳури фаронса Le Parisien менависад ки гумон аст ки чемпионати Аврупо оид ба футбол дар 11 кишвар тавре ки дар ибтидо пешбинӣ шуда буд баргузор шавад. сабаби ин пандемияи коронавирус мебошад ки бо сабаби он сафари байни давлатҳо мушкилиҳои зиёд пеш омад. эҳтимолияти баргузории тамоми бозиҳои Евро 2020 дар Россия вуҷуд дорад. тибқи маълумоти расмӣ дар кишвар сатҳи сирояти коронавирус паст аст. ғайр аз он Россия бо наздикӣ ҷоми ҷаҳонии 2018-ро баргузор кард ки ба туфайли он шумораи кофӣ иншооти инфраструктурӣ дорад. Евро 2020 мебоист тобистони соли ҷорӣ баргузор мешуд, аммо бинобар пандемия он ба соли 2021 мавқуф гузошта шуд. дар айни замон баргузории он дар 12 шаҳри 11 кишвари Аврупо аз 11 июн то 11 июл ба нақша гирифта шудааст. дар Россия бояд 4 бозии ин мусобиқа баргузор шавад. баргузории 3 бозии даври гурӯҳӣ ва як бозии чорякниҳоӣ дар Санкт Петербург ба нақша гирифта шудааст. Эрик Дайер, футболбози дастаи Тоттенхэм Хотспур, ҳамдастаи худ Деле Алии ба рӯйхати сиёҳи Жозе Мауриньо афтидаро дастгирӣ кард. ӯ гуфт ки ҳама чӣ дар дасти худи Деле Али аст. ӯ дорои истеъдоди фавқулода ва сифати хуби футболбозӣ аст. инро мо мавсими гузашта ва мавсимҳои қаблӣ мушоҳида кардаем ва медонем ки ӯ ба чӣ қодир аст. аммо ин аз худи Деле Али вобастагӣ дорад. ӯ бояд ба кор дода шавад ва моҳорати худро сайқал диҳад. ман боварӣ дорам ки ӯ ин корро мекунад, гуфтааст Эрик Дайер. шумо медонед ки яке аз беҳтарин футболбозани на танҳо Тоттенхэм, балки премер-лигаи Англия ҳоло чанд вақт шуд дар ҳайати асосӣ мавқеъ надорад. инро Маурино дар бепарвоӣ ва беаҳамиятии Деле Али медонад ва гуфтааст ки ӯ то замоне ки бемасъулиятии худро иваз накунад, ман ба ӯ рӯи хуш нахоҳам дод. медонед ки Жозе ба хотири принсипи худ тайёр аст ки аз вазифаи сармураббигӣ равад. ӯ инро чандин маротиба исбот кардааст. аз ин рӯ Деле Али бояд асои худро ба рӯшанӣ занад. ҷанги сард миёни мураббиҳои машҳуртарини Русия дар варзиши рақси рӯи ях ба ҷанги шахсӣ табдил меёбад. ҳарчанд ҳоло дақиқ нест ки дар ин корҳо кӣ даст дорад. Этери Тутберидзе ва Евгений Плюшенко мураббиҳое ҳастанд ки шогирдонашон дар мусобиқаҳои байналмилалӣ чандин маротиба ба гирифтани мақомҳои ифтихорӣ сазовор гардиданд.
аммо муносибати онҳо то ҳадде сард аст ки ба қавли худамон ҷои куштани якдигарро намеёбанд. хулас баъд аз кашмакашиҳои зиёд онҳо сулҳ накарданд ва инобат аниқтараш дирӯз аз саҳифаи шахсии инстаграми Этери Тутберидзе тамоми расму хабарҳо тоза карда шуд ки инро Тутберидзе кори дасти ҷониби Плюшенко медонад. инстаграми Тутберидзе беш аз 160 000 обуначиро бо муваффақиятҳои дастааш хабардор мекард. Тутберидзе бар он назар аст ки хакерҳо рамзи саҳифаи ӯро шикаста ҳамаи аксу навору хабарҳоро тоза карданд ва гумон меравад ки фармоиши ҷониби Плюшенко аст. хулас бовар кунед миёни онҳо сулҳ нахоҳад шуд. ҳатто Путин амр карда буд ки сулҳ кунед, вале бенатиҷа. дар партави интихоботи президенти Барселона ва муҳокима шудани мавзӯи аз даста рафтани Месси, собиқ футболбози дастаи мазкур Иван Ракитич ба президенти оянда ва кулли раҳбарикунандаи даста маслиҳат додааст ки Мессиро эҳтиёт кунанд, вагарна эътибори ками мондаи ин бошгоҳ низ аз даст меравад. Барселона бояд нақшаи дар даста боқӣ мондани Мессиро пеш барад. ӯ аз ҳама футболбозон фарқ дорад ва баъзан мушкилиҳоро ба танҳоӣ ҳал мекунад. аз ин рӯ дар чунин вазъият ба онҳо Месси лозим аст, гуфтааст Ракитич. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.